салом дӯстон, дирӯз бузургтарин бозии футболи эл классико доир шуд ки бо ғалабаи дастаи шоҳона ҷамъбаст шуд. Реал Мадрид маротибаи чорум пайҳам муқобили Барселона пирӯзӣ ба даст овард. Ба голҳои задаи Кристенсен ва Фермин Лопес аз Барселона, Винисиус, Лукас Васкес ва Беллингем ҷавоби олӣ доданд. Ин ғалаба умеди Барсаро барои рақобати чемпионӣ аз байн бурд ва Реал бошад қадами калоне сӯи чемпионӣ ниҳод. Имрӯз мо баҳри шумо реаксияи бозингарони ҳарду дастаро ҷамъ овардем ки хело ҷолиб мебошад. ҳатман обуна шавед ва то охир тамошо кунед. футбол бештар аз як варзиш, эҳсосот, рақобат, қаҳрамонӣ ва шодии мухлисон. Тамошои ҳамаи мусобиқаҳои бонуфузи футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибу диданӣ гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди Touchfood. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. ин олиҷаноб аст. ғалабаи мазкур моро ба ҷоми Ла Лига наздиктар месозад. Шаби фаромӯшнашаванда ва бозии зебои даставӣ. Мо ҳеҷ гоҳ таслим нахоҳем шуд. Мо ду маротиба дар ҳисоб ақиб монда будем, вале навбат ба навбат фишор дода ҳуҷум мекардем ва дар охир ба ҳадаф расидем. Шаби афсонавӣ ва рӯйдодҳои хотирмон дар Бернабеу. ин бозии баробар буд, мубориза баробар буд ва мо бо рақибе вохӯрдем ки тамоми кӯшишро ба харҷ дод то ин ки интригаро дар чемпионат баргардонад. Мо аз вазъиятҳои гуногун ба хубӣ баромада тавонистем. Ду маротиба ба мо лозим омад ки пешсафиро ба даст гирем ва мо тавонистем. Бо истифода аз охирин қатраи нерӯи ин ҳафта мо тавонистем ки голи ғалабаоварро ба даст орем ва ин фаромӯшнашаванда аст. Ман аз даста фахр мекунам. Онҳо ду бозии хело душвор гузаронидаанд. Мо бо онҳо кори хуб кардем ва ҳоло бошад хушбахтем. Акнун мо бояд ба қисмати охири мавсим омода шавем. Мо дар ҳолати хуб қарор дорем. Хоҳиш ва шавқу рағбати зиёд дорем ва мо дар Бернабеу дар фазои олӣ бозӣ мекунем. Ман боварӣ дорам ки мо якҷоя дар ин мавсим як чизи мусбӣ ба даст меорем. Охири чемпионат хело наздик аст. Биёед дар ҳамин рӯҳия идома диҳем. Акнун мо бояд дам гирем, зеро ҳафта душвор буд, вале фаромӯшнашаванда барои мо гашт. бозии олиҷаноб буд. имшаб барои мухлисони мо як шаби олиҷаноб гузашт ва мо сазовори ғалаба будем. ба сӯи чемпионӣ қадами калон гузоштем. Даста бо вуҷуди он ки дар Манчестер қувваи зиёд сарф карда бошад ҳам ҷониби беҳтари худро нишон дод. Мо боз бозии олиҷаноб нишон додем ва барои ба даст овардани ин ғалаба ҳама чизи аз дастамон меомадаро кардем ки ин ба мо пешсафии лигаро медиҳад ва моро ба унвони қаҳрамонӣ наздик месозад. 5 дақиқа пеш аз ба охир расидани бозӣ зарбаи ҷаримавӣ гирифтем ва мо ба худ гуфтем ки биёед гол мезанем, ғалаба мекунем. Ин даста ва ин эмблема чунин аст. Мо ҳамеша мехоҳем ғалаба кунем то охир мубориза барем ва ҳеҷ гоҳ таслим намешавем. аз ҷониби Барселона бошад ҳамагон аз лигау сатҳи доварӣ шикоят доранд ки голи задаи Ямалро ҳисоб накарданд. барои ман дар ҳолати Лукас Васкес пеналти набуд. ӯ худаш ба пои Кубарси рафта расид. Барселона бошад голро аз рӯи қоида зад, вале онро ҳисоб накарданд. ин шармандагӣ аст ки доварон наметавонанд аз кунҷи мавқеи тӯбро муайян кунанд. ман чизе гуфтанӣ надорам ки ҳолатро шарҳ диҳад. чизе ки мо дар бозӣ шоҳид шудем, ин шармандагӣ дар футбол аст. пулку бисёр аст, вале онро барои чизҳои лозима сарф намекунанд. ман хеле ноумед шудам. агар мо хоҳем ки беҳтарин лигаи ҷаҳон ҳисобида шавем, мо наметавонем чунин иштибоҳҳоро содир кунем. ҳама диданд ки тӯб ба дарвоза даромад. ин танҳо сафсата аст. ман инро кайҳо пеш фаҳмидам. пас аз бозии аввал бо хитафе ман гуфтам ки ин воқеа ба ман писанд нест ва имрӯз бо ҳамин анҷоми ҳикоя буд. дирӯз шумо дар бораи доварон аз ман пурсидед ва ман гуфтам ки умедворам ки ӯ зери радар намемонад ва кори дурустро мекунад, аммо ҳеҷ кадоме аз ин корҳо нашуд. ба ман чизе гуфтан лозим нест. ҳама инро диданд. агар гап занам, онҳо кӯшиш мекунанд ки муҷозот таъин кунанд. Реал Мадридро табрик мекунам. онҳо дар Ла Лига мавсими барҷаста гузаронидаанд. дастаи Анчелоти танҳо як бозиро бохту халос. ин ҳафтаи ғамгинкунанда буд, вале ман рӯҳан хело қавӣ ҳастам. ман талош дорам ки ҳамеша қавӣ боқӣ монам ва бо ҳамин сабаб дар ин даста қарор дорам. оиди бозиам дар майдон чизе гуфтан лозим нест. касе маро ба коре муттаҳам карда наметавонад ва инро ҳамагон медонанд. мо дар яке аз лигаҳои беҳтарини олам бозӣ карда истодаем ва набудани технология тозатарин ба рафти бозӣ таъсиррасон мешавад. ба ақидаи шумо дар он ҳолат гол буд ё ин ки не? ҳатман фикратонро дар комментария қайд кунед ва наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. хайр дӯстон.